ассалому алайкум ҷавонои аз 21 бачаҳои хушрӯ гӯш кунед. Бо диққат дар ин шаҳре ки мо ҳастем, духтарако гурӯҳ мегарданд, бачаҳако гурӯҳ мегарданд, лекин кори бемаънию чиз шоли дагӣ нестем. чанд сол, 6 сол шуд дар ин ҷо мо надидем ки ягон духтар ва бача гуфтесам ку оғӯш бигиранд, мучча кунанд дар пеши одамон намекунанд. Дар ин ҷо мекунанд, не ки дар мин чизо парк марк дар ягон ҷо намебинем ин шаҳрда. Шаҳри аҷоибе. Ба иҷои хеле ки миллатҳои ҳар хела дар иҷо ҳаста. Миллатҳои чӣ мегӯянд, ҳар намуди миллат дар иҷо ҳаста. Надидам озе. Мо бояд ки мегӯянд ку мусалмон бояд аз ғайри мусалмон фарқ кунад. охир чӣ аст ки мусалмон ба бемории тавбанашаванда гирифтор шуда? Чӣ фарқ, чӣ мегӯянд фарқ аст байни мусалмону ғайри мусалмон? ба дарде ки тавбанашаванда ки гирифтор шуд мусалмон фарқ намекунад дигари ғайри мусалмон, яъне ки ура мисли ҳамун мегӯянд калу дари кӯриш париду шарид. Мо бояд аз ғайри мусалмонҳо бо чӣ фарқ кунем? Бо рафтормон, бо аз корҳои бад даст кашидан, бо рафиқҳои бад рафиқ нашудан, бо дӯстони бад рафиқ нашудан, аз ҷойҳои бад канора ҷустан, касби ҳунар омӯхтан, машқ кардан, ҳавои тоза сари гашт кардан. Китоб китоб ҳеҷ кас намехонад. Китоб бигӣ мега китоба намехонанд. Дар асли 21 китоб намехонанд. Медонам ман ҷавонора китобхонӣ бигӯшон ин ранги як туқ мезанад ҷавонора агар бига китобхонӣ кунед. бале, лекин китоб ин чӣ мегӯянд, аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, фуруғи субҳи донаи китоб аст. лекин китоб хондан хуб аст. Китоба нағз мебинанд, китоба хонӣ нағз. ҳатто мегӯяд ку ки Саидмуҳаммад Давлатов ки чӣ гуна ки мо хушроба мекунем, агарода аз алофҳои бегона тоза мекунем, майнаи сари моро ана маълумотгирӣ тоза мекунад. Майнаи сари инсон бо ёри маълумотгирӣ, мисол Қуръон мехонем, китобҳои мисол ки манфиатамо мехонем, майнаи сари мо чӣ мешавад, тоза мешавад. Ба ҳар корои бад рафта инсон намерасад иншоалло. бурда намерасонад иншоалло. барои ҳамин бачакои хушрӯ эҳтиёт кунед худтона, аз худованд дур нашавед. аввалаш қуръона хонда наметавонед, гӯш кунед дар ютуб ҳама чи ҳаста, ҳамаи чи дар ютуб Қуръон, ҳама шайхҳои эмрӯи олам дар ютуб мехонанд. Бо моҳи шариф рамазон ман вақте ки мисол ки дар хона ягон кор дорам, мисол ки дар кухнӣ дар ютуб мемонам, шайхҳо хондан мегиранд. Шайхҳо ҳамин чи кадом шайхара мехоҳӣ мемони хондан мегирад Қуръон. ози рамазон чи рафтеста, тиловати Қуръон рафтеста дар ютубам. мемонӣ тамошо мекунед, гӯш мекунед, наушникҳо ҳасте, дар гӯшотон монед, гӯшкарда рафтан гирем. Вақте ки дарс мехонам дар медколлеҷ, дар гӯш наушник мемонам, дар саҳари рафтанда сура мемонам, гӯш карда мерафтам дар он чиз маршрут автобуста. бале, ҳама чи роҳаш ҳаста. барои чӣ мегӯянд ки ақл пояи давлат аст? вақте инсон ақлаш хуб боша, мисол гӯш мекунад дар як ҷо, мисол дар хона мисол гӯш мекунад, хонда ки натонӣ, мисол ягон кор кардеси, хондатонӣ мегирӣ, мехони Қуръон тиловат мекунӣ. вақте ки дар раҳ рафтеси, мисли ман дарс рафтеси, ягон кор қатрафтеси, дар гӯшу наушника мемонӣ, гӯш карда мерем. бале, мегӯяд дар ояти Қуръон ки магар ба ёди худованд дилҳо ором мегардад. Дилҳо ки ором кушид, шайтон шуморо ҳеҷ кор карда наметавонад. Шайтон фақат шайтон нест, шайтон дар инсон ҳам мешавад ки дар сифати шайтон дошта бошад. Дар сураи Қулоби инсон мегӯяд ку минал ҷиннати ван нас, мегӯяд ку аз олами ҷин бошад, олами мардумҳо бошад. дар мардум ҳам ҳаст инсоно ки шайтон сифат одам айраҳ мезанад. ин ҷин ҳаст ки дар одам ёр меша, медарояд, ура мисол ки дар роҳи бад мебарад инсон. лекин мо агар ки ибодаткунандаи аниқ дуруст бошем ку иншоалло моро на ҷину на инсон наметавонад ки айраҳ занад. ман шумо чанд мисол овардам аз ҳаёти худам ки инсон бо худованд робита дошта бошад ку ҳеҷ кас, на дар кишвари исломӣ, на дар кишвари ғайриисломӣ, ҳеҷ кас шуморо ба роҳи бад бурда наметавонад. ба он шарте ки бо худованд робита дошта бошем, бо худованд қати доим дар робита бошем, худованд моро аз роҳи бад нигоҳ дорад. мо дар намозо мегӯем ку баъди ҳар намоз дуо, худованд моро аз роҳи бад нигоҳ дор, худованд қадамои моро дар роҳи худат мустаҳкам нигоҳ дор, худованд моро аз рафиқи бад, аз одами бад. ҳатто ман дар ки падари ман хеле дом мекард, худованду аз рафиқи бад, ҳамсояи бад, аз дарди бедаво, аз марги бехабар, аз гузаштани сари пӯли сирот, аз чиз қарз, аз ҳам қарз гирифтан, аз чиз одами бад, аз гумони бад, аз тӯҳмат, аз балои охирзамон, аз чӣ мегӯянд офати рӯи замин моро нигоҳ дор. ҳамин хеле дуо мекардам падари раҳмати диёд масай. мо хеле дуо бояд кунем ки худованд роҳи моро қадаморо дар роҳи мустаҳкам бигардон, моро аз зино дур бикун, моро аз ширк нигоҳ бидор, моро аз одамои бад Аллоҳ таоло нигоҳ бидор. худованд моро аз хатар ҳазар бикунон ки мо ҳазар кунем аз хатар.
وقتی که ما دعا میکنیم الله تعالی ما را درون ما را به قوت میکنه که ما را هیچ کس فریب کرده نمیتونه. همین من شما مثال آورم با دقت ویدیوی ما رو گوش کنید که چه مثالای حقیقی به شما میارم که مثلا که انسانی که با خداوند رابطه داره که هیچ کس فریب کرده نمیتونه، هیچ کس او را به راه بد مثلا که دعوت کرده و گرفته برده نمیتونه. بله هم خیلی همتان عزیز زنده سلام خانواده سربلند باشید.